Ассалому алайкум, ама тамошобинон, ман ҳамсамии шумо бошад дар канали Veimas қарор доред. Видеоро то охир тамошо кунед ва мефаҳмед ки чаро тухфае ки Ютуб ба Садои Умед равон кард ҳозир дар дасти ман аст. Баъдан боз маьлумот мегиред дар бораи ана ҳамин хел тухфахое ки Ютуб ба шумо мисол ҳангоме ки 1 миллион нафар подписчик кардед, 10 миллион 50 ва 100 миллион нафар вақте ки ҷамъ кардед дар каналтон равон мекунад. дар бораи ана ҳамин гуна тугмаҳо, яъне ки кнопкаҳо маълумоти пурра мегиред. аммо пеш аз видеоро оғоз кардан тамошобинони азиз, агар шумо хоҳиши гузаштани сарҳадне хоҳиши онро доред ки видеоблогерони тоҷик дар видеоҳояшон молу маҳсулот ё ин ки ягон хизматрасонии шуморо реклама кунанд, пас марҳамат ба компанияи Фармо Груп муроҷиат кунед. Ин компания инчунин бо хариду фурӯши каналҳо низ машғул аст. Аз ҳамин сабаб блогерҳо низ метавонанд ба ин ширкат муроҷиат кунанд. Рақамҳояшон дар рӯи экрани шумо ва дар описания дар таги ана ҳамин видео. Нагуфта намоем ки дар канали Садои Умед озмун рафта истодааст. Дар ҷои аввал канал гузошта шудааст бо зиёда аз 25000 нафар подписчики худ, дар ҷои дуюм камера ва дар ҷои сеюм 1000 сомони тоҷикӣ. Инчунин озмун ҷойҳои чоруму панҷумро низ доро аст. Аз ҳамин сабаб метавонед дар ин озмун иштирок кунед. Пурратар метавонед дар давоми видео маълумот гиред. барои тамоми подписчикои худ як конкурси беҳтаринро ташкил кунем. Конкурс аз 5 иборат аст: якум, дуюм, севум, чорум ва панҷум. Дар ин конкурс бояд шумо чӣ кор кард ва мо дар ин конкурс чӣ мегузорем. Аввал чӣ мегузаштагимона гап занем. Дар ҷои якум як канале аст. Шумо дида истодаин, бахшиш ки номашро маҳкам кардем, кадоме ки биред ҳамин канала ҳадияш мекунем ва номашро худаш ваз мекунем ва номашро ҳам ба шумо пешкаш мекунем. Ин шабакаро мо 25000 рубли русӣ харидем ва дар конкурс баҳри тамоми блогеро ё ки касе блогер шудан мехоҳад ё ин ки блогер аст мондем. Ва дар ҷои дуввум як камера аст, дӯстони азиз, секретная камера аст. 360 градус ба навор мегирад, яъне ки дар як точка гузошта гирду бано ҳам ба навор мегирад. Беҳад хуб аст, фул HD сиёнка мекунад. Дар ҷои дуввум, дар ҷои севум 1000 сомони тоҷикӣ ва дар ҷои чоруму панҷум инаш махфӣ аст. Ин ҳадияро мо худамон харида бурда ба дасти ҳамон инсоне ки ҷои чоруму панҷума мегирад, дар дасти ҳамон метием. Агар шумо дар Русия бошен, зан дар ҳамин таи видео мо як филмеро мегузорем, як канале гушодем бо номи Асрори азал. Шумо ҳамагӣ даромада дар ҳамон шабака обуна мешавед. Ҳар як кадоме ки шумо обуна мешавед, ба мо хабар меояд ки ҳамин шахсият фалони фалони обуна шуд. Обуна ки шуди дӯстони азиз, дар ҳамон филм дар таи видео беҳтарин комментарияро менависӣ, ман аз инҷа номатро худам мебинам. Ҳамаша ман худам усанашро мисол ҳал мекунам. Шумо бояд чӣ кор кунед? Даромада дар шабака обуна шуда, дар инстаграм обуна шуда ва ҳамон наворе ки шумо тамошо мекунед, ҳамон навора паҳн мекунед. Хо имо, WhatsApp, Instagram, YouTube, дар ки ҷое ки паҳн мекунед, барои мо тамошобин зиёд аст. Ай ҳар кадоми шумо мисол чӣ қадар тамошобин барои мо меёред. Мисол як шахсият мезёр 10000 тамошобин барои ма меёрад. Мисол ки айрӯи ҳамон видеои мара 10000 инсон тамошо кард. Касе ки ҷои якума гирифт, ана ҳамин канали 25000 рубле ки русӣ харидем. Шумо ва номеротонро ҳатман дӯстони азиз ман ссилкаро ки дар таги ҳамин навор мегузорам, ҳамон филма тамошо кунед ва фикр ақидатонро қатъи номеротон дар таги ҳамин комментарияш менависед. Бозам таъкид мекунам дӯстони азиз, барои конкурсро буридан дар шабака мо обуна шуда, дар инстаграм мо обуна шуда, баъдан ҳамон наворе ки ссилка дар таги ҳамин видео шумо медароед, ҳамона тамошо кардаву ҳамона паделиса мекунед. Ҳамон навори ман агар зиёда аз 100000 тамошобин гирифт, мо баҳри шумо конкурсро кӯй мекунем. Касе ҷои якума гирифт, дуюма гирифт, сеюма гирифт, ҳамонҷо маълум карда ҳадияҳоро ба номерҳои телефонтон зан зада ба шумо равон хоҳем. ҳатман дӯстони азиз, ҳаракат кунед то ин ки дер намонед. Агар ба шумо сум лозим бошад, ин шабакаро боз хоҳен фурӯхта сумашро мегиред. Шабака беҳад шабакаи хуб аст, дар ҳол инро мехаранд. Шумо метавонед ки фурӯшен, ҳамон сумашро мегиред. Дар ҷои дуюм камера, ҷои сеюм 1000 сомони тоҷикӣ, ҷои чоруму панҷумш махфӣ аст. Мо худамон интихоб мекунем, як падаркои хуб гирифта бурда ба ҷои ҳамон чорум панҷум метием. Шумо ҳаракат кунед, паделиса кунед, видеоро зудтар 1000 ва 100000 тамошобин гирифт. Касе ки ҷои якумро гирифт, ба ӯ ҳадия мекунем. Барои блогерҳо фикр мекунам осон ҳастанд. Ин блогерҳое ки мехоҳанд мисол канала дастрас кунанд ё ки камераро дастрас кунанд, барои шумо мисол метавонед видео кунед, дар видеотон гап занед ки ман дар таги ҳамин видео як ссилка ҳастай, ҳатман даромада дар ҳамин шабака обуна шудаву ҳамин навора яъне ки паҳн кунед
агар ки ҳамин хел кардин шумо чӣ қадар просмотр аз рӯи шумо ба мо мешавад ҷои якум дуюм сеюма мо қабул мекунем. ҳатман дӯстони азиз худи ҳозир навора паҳн кунем то ин ки тамошобинон зиёд шавад. ҳам барои шумо хуб аст, ҳам ва барои мо ҳаст. мо ҳаракат мекунем ки беҳтарин филмҳоро дар шабакаи Асрори Азал, ссилка дар таги ҳамин видео ҳаст, баҳри шумо пешниҳод кунем. ман боварӣ дорам ки аз он шабака ҳамаги шумо розӣ хоҳед шуд. ҳам барои фоидаи шумо ҳаст, ҳам иншоаллоҳ конкурсро шумо хоҳед бурид. ҳатман дӯстон, ссилка дар таги видео. рости гап ин тухфа аллакай аз рӯзи 4 июни соли 2019 рӯзи иди рамазон аллакай аз ҳамон рӯз дар дасти ман аст. аз сабаби набудани вақт камтар дертар ба навор гирифта истодаем. дар ҳамон рӯз ба Садои Умед занг зада ҳам бо рӯзи ид табрик кардем ва ҳам бо гирифтани ҳамин гуна тухфа. ва мисли дигар блогерон мисол мо намегӯем ки аввалин маротиба аст ки тухфаро ҳуй карда истодаем, яъне кушода истодаем. аллакай мо ҳам дар ҳамон рӯз аллакай кушода будем. ҳозир бошад як бор дигар ҳамин хел ба шумо нишон медиҳам ки дар дарунаш чи асту, чӣ хел аст ҳамон тухфа. ҳамон серебряная кнопка ба забони русӣ, ба забони тоҷикӣ кнопкаи нуқрагин мешавад. баъдан дар давоми видео дар бораи дигар ҳамин хел тугмаҳо боз маълумот мегиред. вақте ки қутиро мекушоем дар дарунаш ҳамин хел чизи ҳимоятӣ аст. баъдан нома аст аз директори Ютуб Сюзан Войжицкий. ин зане аст ки гаражи худро ба Сергей Брин ва Ларри Пейҷ, созандагони Google, ба иҷора дода буд. ҳозир бошад директори Ютуб аст. барои пурратар маълумот гирифтан ман ссилкаҳои видеое ки дар бораи ширкати Google аст, дар бораи ширкати мисол Ютуб, дар бораи чӣ хел пул кор кардан дар Ютуб, ҳамин мисол чӣ хел блогерони тоҷик пул кор мекунанд, ҳамашро метавонед пурратар дар зери видео ссилкаҳояшонро мегузорам, метавонед даромада тамошо кунед. мегузорем ба тухфа. баъдан ҳамин хел тугмаи нуқрагин навиштаҷоти барои Садои Умед барои 100 000 нафар подписчик, барои 100 000 нафар обуначӣ гуфта равон мекунанд. ҳамин қадар чиз аст, халос. ногуфта намонад ки шакли намуди ҳамин тугмача 3 маротиба алил шудааст. дар аввали пайдоишаш ҳамин тугмачаро бо ҳамроҳии сертификати $500 ва инчунин бо як камераи нав монда мисол ба соҳиби ҳамон канал равон мекарданд. баъдан ҳамин тугмаро монданду халос, дигар мисол сертификати $500 ву камера нест. ҳамин гуна тугмаро фақат тиллояшро ҳамон нафаре соҳиб мешавад ки дар каналаш зиёда аз 1 миллион нафар обуначӣ, яъне ки подписчик ҷамъ кунад. ва дорандагони ҳамин гуна тугма фақат тиллояш дар ҷаҳон зиёда аз 100 000 нафар аст. тугмаи дигар ин тугмаи алмосӣ, яъне ки бриллиантиви ҳаст ки ба ҳамин тугмаҳое ки аз серебро, яъне ки нуқра омода гаштанду аз тилло тамоман монанд нест. ин тухфаро дар ҷаҳон зиёда аз 100 нафар доранду халос ва дода мешавад ба каналҳое ки зиёда аз 10 миллион нафар подписчик доранд. баъд аз тугмаҳои нуқрагину тиллоиву алмосӣ, Ютуб ба дорандагони канале ки зиёда аз 50 миллион нафар дар онҳо обуна шудаанд равон мекунад. тугмаи ёқутӣ, яъне ки ба забони русӣ рубиновая кнопка мешавад, равон мекунад. дар ҷаҳон чунин нафарҳо хело кам ҳастанд. ҳамагӣ 4 нафар дорои чунин мисол кнопка, яъне ки тугма асту халос. аммо агар канали шумо зиёда аз 100 миллион нафар обуначиро ҷамъ кард, оё шумо медонед ки Ютуб барои шумо чӣ хел тухфаро омода кардааст? Намедонам. ман ҳам намедонам, Ютуб ҳам намедонад. барои чӣ? барои он ки чунин каналҳо дар ҷаҳон умуман кам ҳастанд. танҳо як канал ҳоло соҳиби 100 миллион нафар шудаасту халос. ин ҳам бошад канали ҳиндугии T-Series. дар ҷои дуюм бошад меистад канали PewDiePie бо зиёда аз 96 миллион нафар подписчики худ. аммо тамошобинони азиз, агар шумо хоҳед ки сафи блогерони тоҷике ки дорои чунин тугмача ҳастанд зиёд шавад, пас марҳамат дар канали Veimas TV обуна шавед. Инҷоро биҷиқем тамом. на ин ки дар канали ман мисол, балки дар канали дигар видеоблогерони тоҷик низ обуна шавед, дастгирӣ кунед то мо ҳамин гуна видеоҳои омӯзишӣ, видеоҳое ки дар онҳо мисол шумо чизеро меомӯзед зиёдтар кунем. дар ин ҷо видеои имрӯзаро ба анҷом мерасонем. тӯли ин чанд муддат бо шумо будам. ман Садои Умед. ба ҳам барори кор дар паноҳи Аллоҳ. хайр, то боздид.